یعنی که دیده برمدن سود حاضرش ویدورینش کردن یعنی که خارج کردن یعنی که برادر الحمدلله خیلی بسیار اومده اکک محمد خیلی خلاصه خیلی بچه‌ای هستن که پس اکران اون رو گرفتن در کار نیست ما هم دک از دهمی اکران جمع می‌زنیم از همت می‌ندارم که همه خسته شده اما دوستان خدا یک بار دیگه خواهش میکنم خدا بیا سرجم شیم همه تا دوست می‌دارم دوستان عزیز با ما در 213 کودکس جنایی فدراسیون روسیه بگیم پرونده آغاز شدگی چاره پیشکی انتخاب نشده از دوستان مهربان فقط انتظار باشه ویدیوهای نو حرکت میکنیم که معلومات پیدا شد ان شاء الله به شما برسونیم بگو خلق تاجیک 100% همه 100% رحمت بگو خدمت کردستی هزار رحمت خدا کارافنا کرامت بگو برادرایی که دستگیری میکنن هزار رحمت خدا 100% ان شاء الله اكو بجوي دستور کریم بچو ассалому алейкум ба ҳама бародаро ва хоҳаро чӣ хеле ки диде бародарои тоҷикмон блогерои бисёрша мешносе дар москва будан ай москва пити рафтан дани момент дар хизмати ҳаму бародаранд ҳозир ай ҳамун рӯзе ки ман мисол збор сар додум ягон сум сарф шудагинесай ай ҳамун рӯз ба ҳамин рӯза 247900 допустим 247000 ҷамъ шудагай ҳазор раҳмат ки ҳама мисол паддержка карде касе ки паддержка накард история кард лайкмон и так дале ҳами корда мисол ёрдам кардеда чӣ хеле ки медони иди бародар айрӯи номуси ҳамаи тоҷикон кора хеса кардагиян хай чизе буд бало ба пасаш чизе ки буд ҳамаи кора ай ҷониби аллоҳай дальнейшум ягон худозадаи дигаш ки бихоҳа дар номи тоҷик хай бикунад дальнейш ягон худозадаи дига бихоҳа номуси тоҷика задиват бикунад дальнейш медона ки ҳамихе мумкин дар сари ҳами коро дар сари ҳавай бибиёд иншааллоҳ мумкин битарсанд ки мардими тоҷика ягон гап биган баъд бародаро чӣ коре ки ай дасти ман омад ман мисол ина кардам 247000 ҷамъ кардам ман ҳамин рӯз мисол то ҳамин рӯза 247000 ҷамъ кардам отчёта ба ҳамаи шумо месупорам ду видеоро удалид намекунам ду видео мисол дайши чанд қай ҷамъ шидан гира дар картаи акай ҳавай ҷамъ меша картаи акай ҳаваяй номерои акай ҳаваяй дайши мисол кардоме ки чизе мехоҳа ёрдам бикуна бибурои қатъи ҳамо акай ҳавай дар алоқа мисол ёрдам кардане сум ки набоша рафта чӣ ёрдаме ай даст сомият дайнеши ҳамо акай ҳамо дар занг бизане ёрдамаш бикунед ман мисол и видеоро кардам ки ман отчёта биспорам пага наган ки ту сума ҷамъ кардӣ ту сума хӯрдӣ ин ҳами ҷамъ кардани ма дар 247000 дар номерои акай хичай номерои акай хичай коди акай хичай ҳама чӣ дар акай хичай дар ман ягон чӣ нест барои бародаро видеоро удалид намекунам дайши касе ки мехоҳа ёрдам бикуна пайваст шавед дар ин кор ёрдамаш кардан гиред инай бародарое ки дар аввали видео диде ё уже ёрдамаш кесанд ами 247000 ягон сум расход нашдагай дайши бош мисол ай ҳами сумо расход шидан мегирад адвокат и так дале бо дига бародаро зборш кардан мегиранд збор дига бародаро ки збор бикунанд обязательно дар картаи акаш мешавад дар картаи шахсӣ ягон кас намешавад дар картаи акаш мешавад дайнеши блогерое ки мисол збор рӯй мекунанд отчёт учётча месупоранд ман бародаро отчёти хидмат супоридам ҳазор раҳмат ки ёрдам карде ҳазор раҳмат ки боварӣ мекунед ҳама вақт мисол ҳамихали моментҳо дар ҳамихали моментҳо ранги яхи худозадаш намеги ки духтар виноват буд и кора бояд намекардан и так дале мисол ёрдам кесе аллоҳ ҳамата нигабон боша дар хизматем бародаро